салом дӯстони азизам, мехоҳам амонатеро барои шумо расонам. се бародар мардеро назди амирулмоъминин оварданд ва гуфтанд ин мард падари моро куштааст. ҳазрати умар разиаллоҳу анҳу гуфтанд ки чаро чунин кардӣ? мард гуфт ман чӯпон ҳастам. шутори ман ба боғи падари инҳо даромад ва падари инҳо сангеро гирифту зад ва шутори ман мурд. ман ҳам санги дигареро гирифтаму задам ва падари инҳо мурд. амирулмоъминин гуфтанд ки омода шав, ҳад болои ту ҷорӣ мешавад. чӯпон гуфт ки ё амирулмоъминин, барои ман 3 рӯз муҳлат бидиҳед. ман ганҷинае дорам ки дар биёбон аст ва ҷои онро ҷуз ман касе намедонад. ва ин мероси падарам ҳаст, ҳаққи бародарам ҳам он ҷо ҳаст. ва агар маро қатл кардед, ин ганҷинаро дигар касе ҷояшро намедонад ва он дар биёбон зоя мешавад. амирулмоъминин гуфтанд касе ҳаст ки замонати туро бидиҳад? мард ба издиҳоми мардум нигоҳ кард ва гуфт ки ҳамин мард замонати маро бидиҳад. амирулмоъминин ба абузар нигоҳ карданд, гуфтанд ё абузар, замонати ин мардро медиҳӣ? гуфт бале. гуфтанд ту инро ӯро намешиносӣ, дар ҳолати наомаданаш ҳукм болои ту содир мегардад. гуфт ман замонати ӯро медиҳам. 3 рӯз гузашт. ҳама нигарон буданд ки дар ҳолати наомадан ҳукм болои абузар разиаллоҳу анҳу ҷорӣ мешавад. баъди 3 рӯз марди чӯпон омад ва ҳазрати умар разиаллоҳу анҳу гуфтанд ки эй мард, чӣ боис шуд ки ту баргаштӣ? чӣ боис шуд ки ту баргаштӣ дар ҳоле ки дар он биёбон касе туро дигар пайдо карда наметавонист ва ту ганҷина бо худ доштӣ? гуфт ё амирулмоъминин, тарсидам ки вафо бар аҳд аз миёни мо наравад. амирулмоъминин ба абузар разиаллоҳу анҳу рӯ оварданд, гуфтанд ё абузар, чӣ боис шуд ки ту мардеро ки намешиносӣ замонат додӣ? гуфт тарсидам ки ёриву хайрхоҳиву некиву дастгирӣ аз миёни мо биравад. чун бародарон ин суханонро шуниданд, гуфтанд мо аз даъвои худ гузаштем. пурсиданд ки чаро қотили падаратонро бахшидед? гуфтанд чун тарсидем ки бахшишу афв аз миёни мо биравад. ман ҳам ҳоло ин қиссаро хондам ва хостам ба шумо расонам, то паёми нек расонидам, панду ахлоқ, сухани нек, сухани хуб, тарғиби ахлоқу инсоният аз миёни мо наравад. бинандаи гиромӣ, ҳоло навбати шумост. ин паёмро ба дигарон бирасонед, то расонидани паёми нек, сухани нек, амали нек, панду насиҳатгӯӣ аз миёни мо наравад. хушхабар бошед.